Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ ба тамоми тамошобинони азиз. Бародарои ҷон, барои шумо як хабари баде дорем. Ба сӯи Худованди меҳрубон паноҳ бубарем. Нав бародарои азизмон аз шаҳри Қазоқистону Қирғизистон паём фиристоданд, ки қориҷон, илтимос, видео кун, дар тамоми бародаро бирасон. Дар шаҳри Қирғизистону Қазоқистон, бародарои азиз, ки бачаҳо ҳастанд, гуфтанд: қориҷон, аллакай ҳамон вирусе, ки дар шаҳри Хитой буд, ба иҷоҳорам омадай. Ана дар Қирғизистон ва аллама дар Қазоқистонш бошад, 23 нафар ба беморӣ мубтало шуда ба ҳамин вирус. Ана дар як таш 23 нафар, дар як тарига 16 ё, валлоҳу аълам, 15 нафар ба бемории ҳамин вирус дучор шуданд, бародарои азиз. Ва вабо и ғазаби Парвардигора и дар шаҳри Хитой, бародарои азиз, ки ози мову шумо хабар надорем. Дар шаҳри Хитой, бародарои азиз, ранги бигем, қиёмат аст, қиёмат шидагиай. Бародарои азиз, ҳаматон ба аҳлу оилатон бирасонед, ки ҳамун даҳанои худшона баста бигарданд, дар ҷои ҷамъият бисёр наистанд ва ҳамун мевагиҳое, ки аз шаҳри Хитой, аз ҷумла, бародарои азиз, бананаву нашботиҳо, себои калон калон мебиёранд, ки медонед, ки, бародарои азиз, ҳар як нашботияи калон калон ва чӣ бананаву чӣ себҳо боша, илтимос мекунем, худдорӣ кунанд. Мо да, бародарои азиз, ҳамун нафаро ана нависонам, ки қориҷон, аллакай дар шаҳри Қазоқистону Қирғизистон омадай ва мо даҳанои худа баста мегардем, ки хеши таборо монанд. Ҳамин сабаб, бародарои азиз, ба ҳама, иншоалло, хеши таборое, ки чӣ дар ватананд, чӣ дар дигар минтақаҳо, бирасонем, ҳатман бирасонем, бародарои азиз, ки даҳанои худшона масад пӯшонда бигарданд ва бананаву нашвами мевагиҳоро муддати чанд қи харидорӣ накунанд, бародарои азиз, ва ҳама вақт даст ба дуо бошанд ва ҳама вақт ба сӯи Аллоҳи меҳрубон паноҳ бубарем. Бародарои азиз, Худоё, паноҳ мебарем аз тамоми фитнаҳои ахири замон, аз балоҳои заминиву осмонӣ, хусусан аз ин балое, ки имрӯз, ё Аллоҳ, дар гирди ҷаҳон дорад давр мезанад. Ба сӯи шумо паноҳ мебарем. Ё Аллоҳ, моро дар паноҳи исмати худа нигаҳбон бош. Бародарои азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, видеоро дар тамоми сайтотон пахш бикунем, иншоалло таоло. Чӣ пахш мекунем видеоро ва ё ин ки чӣ ба тариқи телефон, мақсад, ба бародаротон хабар метиҳем. Ҳатман, бародарои азиз, ба ҳар тариқе боша, хабардоршон кунем. Худованди меҳрубон.